ҳашари мардумӣ дар деҳаи сурхоби ноҳияи Фархор аз сарбозони кумитаи ҳолатҳои фавқулода гирифта то сокинони оддӣ, поккории хонаҳои селзада, миқёси осеб шумурда шудааст. Зиёда 194 хоҷагӣ обу сел даромад. Аз ин 36 хоҷагӣ пурра зарар иқтисодӣ расон. 112 хоҷагӣ дига иншооти расон ба зарар иқтисодӣ расондаш ки маблағи зарар 7 миллиона 333 ҳазору 800 чанд сомон ба қайд гирифтем. ҳоло кор дар ҳар кӯчаву паскӯчаи деҳаи сурхоб ҷӯш мезанад. Якелою гил мекашад, дигаре шикастапораҳоро аз хонаҳои фурӯрехта мебарорад. ба гуфтаи сокинон ин ҳама корҳо бо кӯмаки мақомот пешрафта истодааст. ба қувваи худ кор қин аст, дар ҳақиқат кӯмаки хуб расонда аз идораҳои ноҳия, аз сокинони дигар қишлоқу маҳаллаҳо барои мо ба ёрдам омаданд. боми ин хонаро биби Файз Умарова 3 рӯз пеш аз сел сохта буд. сел хонаашро ба гунае зад ки дигар дар он зиста намешавад. мақомот онро аз ҳисоб баровардаанд. барояш ваъда шудааст ки дар бунёди хонаи нав кӯмакаш мекунанд. бо ҳамин умед ҳар рӯзро дар сояи тути назди хонааш пушти сар мекунад. ин хелай пеш чӣ метавава ами криша ами профило чӣ метгираш бақва мега и дурно пок зафгора ки медро меҷим ба дига тари ҳоҷати дромадан фаргаштан нест дар дуни хоно. сокинони деҳаи сурхоб чунин офатро бори сеюм аст ки мебинанд. ҳоло ҳар касе дар ин деҳа дарди худро дорад. дарде ки Лутфия Розиева онро бо чанд мисра шеъри шогирдона гуфтааст. хоҳиши ҳар зарардидаҳам дар он аст ки мақомот ҳамаро бо як чашм нигоҳ кунад. худо ай бад накуна, и я офатай я ба сари мо туханист додарҷон ҳамаи ҷода ҳастай, фақат ами қайми халқа дистгирӣ кунанд, ба назар бигиранд зарари дидаги халқа. сеюм бораи мо амитари мешимака. ҳарчанд мақомот талош дорад, ҳоло ҳам пурра осори сел бартараф нашудааст. 3 ҳафта пеш касе ҷуръати ба ин кӯча даромаданро надошт. хонаи яке аз қаҳрамонҳои мо ҳам дар ҳамин кӯча ҷойгир аст. ҳоло Қурбонгул Алихонова ба хонааш баргаштааст. аммо ин дигар он хонаи пешина не, як вайрона аст. хоҳиши Қурбонгул ҳам дар он аст ки дар бунёди хонааш кӯмакаш кунанд. Умаров худш омада буд, раиси ноҳия омада буд, раиси ҷамоат, раиси маҳалла, тамоми МЧС ҳамаш омада буд. мусулмонҳо хаями қайёрда мекунанд ака дига айда зиёд намешава. ай хирокашам, ай пишокашам, ай попушишам, ай тамоми чиз ёрдам кадисам. хай худоро шукр. сарвазир Қоҳир Расулзода як ҳафта пеш ба деҳаи сурхоб омад. ӯ дар суҳбат ба сокинон ваъдаи бунёди хонаҳо ва кӯмак ба осебдидаҳоро кардааст. дар ин баландӣ хонаводаи зиндагӣ дорад ки хонааш пурра нобуд шудааст. онҳо мегӯянд ки бархе молу ашёи худро ҷамъ мекунанд. бо гузашти 3 ҳафта аз омадани сел дар деҳаи сурхоб, аллакай мақомот талош доранд ки оқибатҳои селро бартараф намоянд. сокинон ҳам мегӯянд ки мақомот аз соли 2018 дида бештар имрӯз ба кӯмаки онҳо шитофтаанд. ба гуфтаи сокинон, аллакай зарари расида ба хонаҳои онҳо ҳисоб карда шуда ваъда дода шудааст ки хонаҳои зарардида барқарор хоҳад шуд. деҳаи сурхоб дар кӯҳдоман ва наздики руди сурхоб ҷойгир аст. 6 сол пеш ба ин деҳа сел омада чандин хонаро вайрон карда буд. ҳоло сокинон мегӯянд ки сели имсола аз 6 сол пеш дида сахтар омад. аммо ба гуфтаи сокинон, рафтори мақомот аз 6 сол пеш дида беҳтар аст. ҳоло тибқи омори расмӣ, селҳои моҳи май ва апрел ба вилояти Хатлон зиёда аз 27 миллион сомонӣ зарар овардаанд. аз ин 7 миллионаш ба деҳаи сурхоб рост меояд. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, деҳаи сурхоби ноҳияи Фархор.